Ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, ба шумо мехоҳам анамихе ва ёра нишон диҳам итальянкора. Паплинои итальянка арзон шудагиай. Дар хотир дошта бошед 220 сомон буд. Ҳозир 180 сомонӣ шудагиай. И фиолетови рангай. Камакагай як мебинен ториктаракай. Анаиш кабутай. Мана кабути торики бад нест, неким азиҷадан камакак ториктарай. Ҳозир чанд намудаш ҳаста ями распродажа. Намихе сангои калони хамелёни тоза якум сорт доранд. Нигоҳ кунед сангош чӣ блес дора. Ина нигоҳ кунед. Иш бодигахе. Иям ҳам хеле сангои фасон дора. Беҳад расветкаи хушрӯай. Савзи фасон. Ҳамаи ҳамино 180 сомонӣ шудагиай. Качествои материалда гап нестай. Бисёр ҳам качествои оли доранд. Ҳамаи шумо медонед, ана инора ма видео карда будам 220 сомон буд. Ҳозир боша распродажа 180 сомонӣ. Марҳамат дер накунен. Вай итальянка, паплини итальянка беҳад сабук мешава, хушрӯ мешава танада. Марҳамат. Хоҳишмандо. Исол ҳама итальянка гирифтистай. Ана бо дигар рангшай, гарчични. Мана. Ҳамаи ҳамино бо сангои фасони хамелён задагиай. Ягонтай мисол санги байд задаги нестайди им сорт. Хулас хушрӯи бадан. То охири навора тамошо кунед. Интихобш бисёра. Ин рангшам бинед чӣ ранги хушрӯвакай. Мана. Сангакои хамелён. Дилша аз дур нишон диҳем ки ба ҳазур тамошо карда интихоб кунед. Ана ина ранги паплини ма бисёр мепурсанд. Ина ям распродажа 180 сомон. Сабукай, беҳад хушрӯай. Ай бо дигар рангшам ҳастай. Ино 220 сомон кам набудан, ҳозир 200 шудагиан духтарако, 180 шудагиан духтарако дер накунед. Ана вайшам хушрӯй, ана гилаш аҷоиботай. Фиолетовияй, гилои кабути тёмный дора. Заминаш фиолетовияй. Хулас инамино ҳамаш распродажаян. Якта ба якта ма шумода нишон метиҳам. Ина нигоҳ кунед. И бо дигар гилшай. Сангошон хамелёнай. Якум сорт бад намерезан сангошон. Хушрӯай. Ана и ҳастай бад. Ина и рангшам бинед чиқадр фасонай. Мана. Гили туркиян. Ина и ипекора нусхоошай нигоҳ кунед. 180 сомонӣ. Нархи нағз пешниҳод шудагиай духтарако. Мана иям гили ипекай. Иям ам хе ипекои 800 сомара гилшай. Марҳамат. Метавонед дархост кунед. Нархошон 180 сомон. Ана ирас нигоҳ кунед. И кирташ хушрӯ мебиёя. Ҳозир ма кирташа нишон метиҳам. Кирта аҷоибот мебиёя. Нигоҳ кунед. Пасони бадай. Ана айвай кабучам ҳастай. Нигоҳ кунед чихе кабутакаш хушрӯай. Хулас ҳамаи ҳамино 180 сомонӣ шудагиан. Ана и боша савзи торик. Касе савзи торик мехоҳен талхабар. Марҳамат гили беҳтарин бо нархи 180 сомон. Ина ино 250 будан. Се ранг дошт, ҳозир як ранг мондагия. 250 будан. Ҳозир фақат кабуташ монда, кабути тёмни хушрӯай. Нархаш 180 шудагиай. Мана ина бинен бо. И рангам ранги фасонай. Аҷоиб 180 сомонӣ. Хулас имрӯза навори мо ба поён мерасанд. Саломат бошед. Хайр. То навораҳои оянда.